Не, пестак? муҳаммад нарас мара барои чӣ задиша охӣ? Ӯ рафиқи ман буд. анаму рафиқи ту буд ки ман хушрӯ назадимаш агаре мезадим майдаша мебировардам ман тара кати иё шинос кардам ки ту катишон рафиқ шавӣ, на ин ки ҳар ятаира ту бизанӣ маид кунӣ. иёра просто шӯхишонам хелия. туф дар рӯи и хели рафиқо ки одамеро ки тира калон кардагиай тира хирондагиай тира пӯшондагиай ё шӯхӣ мекунанд ва я прикол мекунанд одам ваё тара ҳеҷ гуфтагӣ нестам, ваё кати ма шӯхӣ кардагиам. муҳаммад тира модарат модари ма ҳайбат ӯ круге ки ай модар дашном мекунанд модар қати шӯхӣ мекунанд прикол мекунанд уҷа ҷои ма ва ту нест метавонӣ аю круг биканӣ.